Ассалому алайкум тамошобинои канали мо, дӯстои меҳрубон, апа ухарои азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Имрӯз дӯсто дар навор тарзи тайёр кардани трайфл мешавад. Чӣ хеле ки ваъда дода будам, навора пешкаши шумо мекунам. Бо диққат бошен. Дар инҷа сода, осон карда шумода нишон дода гузаштагим. Тарзи тайёр кардани трайфл духтаро беҳад осон аст. Ба ҳамин хотир бо мо бошен, то ки шумо ҳам мисол трайфл тайёр кардана ёд гирен. Касоне ки наметонен, касое ки метонен, шояд ягон камбудӣ доштем, дар таги комментария нависта гузарен. Тамошобинои азиз, апа ухарои меҳрубон, хостам ки дар ҳамин аввали видео гуфта гузарам, подписатсия кардана, лайк, комментария гузоштана ба канали мо фаромӯш накунен. Дастгирии шумо пешравии мо ҳай. Вақте ки шумо подписатсия мекунен, бисёр мешаванд подписчикои ман, вақте ки просмотрҳо бисёр мешаванд, вақте ки лайк, комментарияҳо бисёр мешаванд, ин чиз маро бениҳоят шод мекунад ва ман тасмим мегирам ки ҳар рӯз шумода видеоҳои нав кунам. Чӣ мегӯянд, то ки шуморо хурсанд кунам ва ягон чизое ки масалан шумо мисли ман наметонистен, бо мо якум бор тайёр кунен, ёд гирен. Рости ман ҳамаи чизо ман бисёр шахидам тайёр карда ёд гирифтагим. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки навор кунам, пешкаш кунам, дига апа ухарои мо ҳам, дига тамошобинои мо ҳам ёд гиранд тайёр кардана ва тайёр карда дар зиндагишон истифода баранд. Чӣ хеле ки шумо дидед дар инҷа духтаро, ман шумода крем нишон додам, скид ном дора, твороженный сыр духтаро, ҷада карамел дар кора барои трайфели мо ва бисквити тайёр карда мондагӣ доштам. Чӣ хеле ки шумо дидестед, ман креми тайёр взбиват кардам, сахт нашида, сливочный сира партофтум ва хушрак взбиват кардам ҳардуша. Рости ҳолиам ҳамон миксерчаи майдаи чӣ мегӯянд, даври ҷанга гузаштагии май, ба ҳамин хотир камтар душвориҳо ба пеш мебиёд вақти сливкаро взбиват кардан қати твороженный сыр. Бовар кунед, ҳар намудча попробот кардам. Аввал сливкаро сахт карда, баъд твороженный сыр андохтум, сахт накарда твороженный сыр андохтум. Дар ҳар ҳолат анами доначое ки мебинед дар вайма крема пайдо мешаванд ва ба зудӣ намераванд. Бисёр миксер мекунам, бад нест мешаванд. Шояд аз сабаби скорост паст будани миксери май духтаро, барое ки бисёр миксерро скорост баланда, ҳамаи чиро зада майда карда мепартояд агар бидонед. Ба ҳамин хотир хай дар навор чӣ хеле ки дидестед, хушрӯ кардам ҷада сливкира қати твороженный сыр майда кардем ва камтар карамелни ваям андохтем дар дрош. Чӣ мегӯянд, сироп. Ман ин карамелни сиропа духтаро бисёр да ҳамаи чизам қариб истифода мебарам. Сар карда ай блинчику панкеки то торту булочкаю ҳамаи чимда истифода мебарам. бисёр чизи бамазаи хуб метиҳад чизода. Чӣ хеле ки шумо диден, дар ҷа крема тайёр кардем ба се маҳсулот: сливки ёки креми тайёр, шефтукат, намедонам дилала, дига чиё метавонед истифода барен ва твороженный сыр ҳатман, баъд анами карамелни вай камтар меандозам. Хай карамел. Дар инҷа бубинед, бисквити тайёр карда мондагӣ доштам дар холодильник, ҳамия буровардам, пешакӣ буроварда будам. Ай пакет гирифтам, дар вай андохтам мискача ва шурӯъ кардам ба забират кардани трайфл. Трайфели мо дӯсто барои заказ тайёр мешавад. Ба ҳамин хотир хостам ки шумода навор кунам партом ва якумин закази ман мешавад ки трайфл заказ тайёр кардам. Дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидестед, аввал дар мискачаомон бисквита меандозем. Рости ҳама ҳар хел тайёр мекунам, анами намудча мисол интихоб кардам, бисёр осон, оддӣ буд. Ба ҳамин хотир шумодам тавсия метиҳам ва бениҳоят бамаза буд. Бубинед духтаро, дар ҳамин мискачае ки барои трайфл мегирем, қитича яъне, хушрӯъ карда бисквитамонро меандозем, баъдан ай болош крем мекунем. Бисёриҳо дар начинкаш клубника реза карда меандозанд, дар қабатош клубник, банан, ананас. Бисёр бамаза мешавад ин тарзша. Чӣ хеле ки шумо дидед, ман бо ҳамин карамели дӯстдоштагима гирифтаму дар болои бисквитам кам рехта буромадам. Маззаш аҷоибот мешавад духтаро. Баъд ай болош крем кардам. Вақте ки мо трайфлро сабират мекунем духтаро, дар инҷа хостам як чиза гуфта бигузарам. Чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, марафони харобшавии хидматсардодагиам. Касоне ки хоҳишманданд, фақат апа ухарои меҳрубони мо, модарои мо, фақат занҳо мехоҳанд ки вазни худро кам кунанд, яъне дар як моҳ аз 5 кило то 12 кило вес партоянд дар як моҳ.
мисол ками кам 5 кило духтаро да марафони мо мепартоянд. Ай ҳама кам весе ки партофтанд духтаромо 5 кило буд. Ай 5 то 13 кило вес мепартоянд да марафони ма. касоне ки хоҳишманданд дар марафони мо иштирок кунанд, дар рӯи экран рақамҳои ватсап ман мемонам, марҳамат кунед нависед. Ман оиди марафон ҳамаша шумо да гуфта фаҳмонда мегзарам. албатта ки нархи марафони мо бениҳоят арзон ва бениҳоят дастрасай барои фақат апоу хоҳарои худмон. барои чӣ марафона мисол сар додум? Барое ки бисёр одамҳо мехоҳанд хароб шаванд, лекин дар танҳоӣ аз уҳдаи ин чиз намебироянд. мисол чӣ мегӯянд, як рӯз ду рӯз диета мекунанд, сеюм чорум рӯз сарватсия мекунанд. мотиватсия кам мешава одамода, хусусан занҳое ки хонашин ҳастанд, мисол 24 соат дар ошхона ҳастанд. ранги ман ба ҳамон хотир тасмим гирифтам ки марафони хидмат кушом, то ки дигародам осон шава, яъне ки дастгирии ҳамдигар, апау хоҳаро ҳамдигаршона дастгирӣ кунанд, якҷоя вазни худшона кам кунанд. мисол дар марафони мо рецептҳои беҳад оддӣ осонай, маҳсулотҳое ки дар хонатон ҳамарӯза истифода мебарен, ҳамаи чия хӯрда хароб мешен. ва чӣ мегӯянд, дар группа ватсап дорем, дар ватсап группа дорем духтаро, апау хоҳаро субҳонашона, абед, ужиншона, кадомишон чӣ хӯрдан, дар кадом миқдор хӯрдан ва чӣ хел худшона ҳис мекунанд, чанд қадр вес партофтанд, анами чанд қадар машқ кардан, анами хеле чизҳои байни худшон чӣ мегӯянд, гап мезананд, байни худшон вай мекунанд ва интереснитарак мешава, хароб мешаванд, якдигаршона дастгирӣ карда, шавқманд мешаванд, мотиватсия метиҳанд якдигаршонда. дар марафони мо агар иштирок карданӣ хоҳед, рақамҳо рӯи экран дан, марҳамат кунед, апау хоҳаро муроҷиат кунед. ман ростӣ метавонистам ки марафон ман умуман бепул сартиям, барое ки маблағе ки ҳозир ман ай марафонам ай апау хоҳаро мегирам, умуман як маблағи ночизе ҳаст, ки касе ки дар Россия боша медонад ки дай пул дашт магазин рафта намешава. лекин ман барои чӣ пулакӣ кардам? Барое ки ман мехоҳам ки қадри зарро заргардонад мегӯянд. вақте ки одам дар як ҷо пул масраф мекунад, дар як ҷо пул расход мекунад, дар ҳамун ҷо қадри ҳамун чиза медонад. агар ҳамин зарбулмасалҳои пеша бинед, оби дарё қадр надора мегӯянд, барое ки рафтан мегирад, тамом намешава. лекин ҳамин оби бахлашкар агар ним литр як литраи магазино мехарен, чӣ қадр дорад? нарезонда вай накарда мехӯрен, фақат мехӯренша. вақте ки дар дарё бошад, даст мешӯен, по мешӯен, рӯ мешӯен, ҳатто оббозӣ мекунен, ҳам мехӯрен. дар мисол барое ки қадр надорад. ҳамин меҳнати одамҳоям мисли ҳамин чизҳои оддӣ ҷои худша дора, яъне ҷои қадрдорӣ, беқадр будани худша дора. ба ҳамон хотир ман хостам ки меҳнату заҳматҳое ки ман мекунам дар группам, дар ҳамин зиндагим, вақте ки телефони ман 24 соат гирёнай, мисол алоқа даем қати апау хоҳаро рецепт метиҳмшон, дастгиришон мекунам. чӣ мегӯянд, барое ки марафони маҳай, ба ҳамон хотир бисёртар меҳнат ай ман мерава, ай худшонам. барои ҳамин хостам ки ҳамин чиза маблағӣ кунам, дигароам ба қадраш расанд, ба қадри меҳнатҳои мо расанд. дар ҳамаи ҷо дӯсто маблағ додӣ, ба қадр мешӣ. ба ҳамон хотир хостам ки як маблағи ночизам боша, пулакӣ кунам, то ки апау хоҳарое ки маблағ месупоранд, ба қадри суми додагишон расанд, марафона сахттар қапанд ва хароб шаванд. ростӣ ҳамин хелам шид духтарое буданд ки сум дода буданд, рости худшон қоил шуданд ки бароям суми додагимон дилмон месӯзад, ба ҳамон хотир гуфтем бесем дар марафон. ва билохира 8 кило 7 кило партофтанд. ва вақте ки вазнои худшона кам карданд, бениҳоят шод буданд ва ин чиз 100% кор мекунад духтаро. вақте ки дар як ҷо маблағ додӣ, ба қадри маблағи додагит мерасӣ, ба қадри меҳнати дигарҳо ҳам мерасӣ. ба ҳамон хотир марҳамат кунед, дар рӯи рақам экранҳо чӣ хеле ки гуфтам, як нархи ночиз қати марафон сар додагим ва гарантияш қате ки аз 5 кило то 13 кило шумо дар марафони мо вес мепартоед, дар хона нишаста вес мепартоед духтаро. чӣ хеле ки шумо диден, трайфела қабат кардам, крем кардам, карамел кардам, сабират кардам ва дар мобайн вақте ки ман гап мезадам, камераи ман як бор афтид. хай бо крем кор кардан беҳад душвора, чӣ хеле ки шумо медонед. чӣ мегӯянд, хай ман ростӣ кондитери номиам нестам, чтобы перчатки пӯшум, чӣ мегӯянд, ҳе кунам ранги яхе блогеро.
лекин ҳадди имкон одди прас доями барои заказ як одами наздикам буд аддушӣ тайёр кардам. хай видеоро тамошо кунед дӯсто, комментария монед, баҳо тиен меҳнатҳои мора ва фикрҳои худтонро дар комментария ҳатман нависен. ақаллан як дилакам бошад дар комментария монда гузарен. ман беҳад хурсанд мешавам ки як одаме будае ки маро тамошо карда қадр мекардад дӯсто, хусусан апаву хоҳаромон ва ба ҳамаи мухлисон, ба ҳамаи апаву хоҳарои ки то ба имрӯз қатима ҳастанд миннатдории худро баён мекунам. бовар кунед, вақте ки ман ютуба кушодум, дӯстон, вақте ки ман ютуба кушодум бисёртар қатъи апаву хоҳарои худмон сару кор кардам ва ҳастанд ай дигар миллатҳо, ай дигар шаҳру давлатҳо мисол ҳамкорӣ кардам, лекин хусусан ами апаву хоҳарои бонои тоҷики мо ай ҳамашон миннатдорам бо дастгирии ҳаваё то ба ҳамин рӯза расидам ва агар ами тамошобинои ман намебуданд ози ман айни ҳол дар инҷа баҳри шумо навор карда истодагӣ набудам, марам набудам. яъне ба ҳамин хотир барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккур. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. дар ҷа чӣ хеле ки дидестен шоколата об кардагим дар болои трафеломон рехтестам, то ки болои трафеломон шоколад нишавад. хай дар ҷа як одами неопытнида чӣ хел ки якум бор барои заказ тайёр мекунед, чӣ хел эҳсосоту дигар хел мешавад, ҳиссиёту дигар хел мешавад, переживат мекунӣ, як ҳолати аҷоиб да мешавад вақте ки якум бор заказ мегирӣ. ами маҳсулоти иминои трафел дар торт борд уже профессионал шудагим. ами чӣ хеле худа дар хӯрдан да бошад дигар хеле. ба ҳамин хотир хай чанд қадр ки ай дастам омад ҳавои тайёр кардам, лекин аддушӣ мисол сидқа. дар асл ман вақте ки болои тортора шоколад мекунам ё ки болои ягон пирожниҳо шоколадҳои ман сахтаки хушрӯ мешаванд. дар инҷа хай баъд дар холодильник мондам сахт шиду, лекин дар навор на он қадар хушрӯ омад. лекин бовар кунед вақте ки дар холодильник мондам истод беҳад бамазза ва беҳад зебо шуда буд. боз як бор дигар дӯсто, оиди марафоном гуфтам мегзарам. марҳамат кунед, рақамҳо дар рӯи экран, ҳамаи шуморо бо ҷону дил интизорем, бесаброна апаву хоҳаро интизорам. марҳамат муроҷиат кунед. чӣ хеле ки гуфтам аз 5 то 13 кило вазни худа ҳамроҳи мо кам кунед ва ба орзуҳои худтон расед. мисли ман ки орзуи либосҳои рангу баранг пӯшида намекардам, аммо вазни зиёдтии ман мада позволид намекард. яъне мисол чӣ хеле охир чизи размеру туғри набиёнд ва бисёр чизо одамои ақл хароби хеле лоғари чӣ хел мегӯянд зараровар барои саломатӣ не, ё хай камтар хароб шудан дар кор айда. размерои 50 да 48 да 52 да ақаллан. ба мо хотир шуморо таклиф мекунам марҳамат кунед, ҳамроҳи мо хароб шавед ва ба орзуи худтон бирасед. айни ҳол духтарҳо ма худам ами марафони худамда 12 кило вазн партофтагим ва шуморам даъват мекунам. бениҳоят осон аст, дар ҷа ягон қис сирватса намекунед. ба мо хотир як бор дигар хай дӯстон, навори мо ба охир мераса. ай ҳаматон миннатдории худро ба ҳаматон баён мекунам. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, дар ами комментарияи ман як-ду наворам да комментария шудае ки апаҷон духтартон имсол мактаб мерава. барое ки ман дар наворам духтарма пеш нишон медодам, мегуфтам бале духтари ман 2019 имсол худо хоҳа иншаалло синфи 1 мерава. ай паси тайёрии ҳамиам гаштестем. ака дар фикри ғами ҳами задагем ки чӣ хел мактабда тухурӣ кунем, чӣ хел либос харем, кадом мактаб барем, ҳоли бохай дарс тайёр кунӣ. дигар темаҳо баъд бо отдельно сар мешаванд. касе ки дар Россия маро мефаҳманд. ба мо хотир ростӣ мара як гала ғам гирифтагия ки худоҷон ман чӣ хел мекарда бошум. гуфта барои ман беҳади чиз душворай. барое ки ман да талабаро уже ай мактаб бировардам, синфи 9 кардам, уже хатм кунанда шид. ин чизо сари ман гузаштагия. ба мо хотир беҳад душворай. бубинед чӣ қадар зебо омад трафелои мо. маззаша намегӯед дӯсто. шуморам апаву хоҳаранам хе осон, оддӣ, содда тайёр карда хӯред, бениҳоят бамазза мешавад. вақте ки трафел мегӯфтам, ман хиёл мекардам ягон чизи
қиматбаҳои мисол вай айда гапа ростча чанд сол пеш, лекин сол то сол, рӯз то рӯз, соат ба соат ҷош мебиёд тайёр мекунем, мехӯрем. Беҳад чизи осон оддия, беҳад камразходай. Ба ҳамин хотир марҳамат кунед, шуморо тайёр кунед, хӯред, беҳад бамазза мешавад, беҳад камразходай. Агар видео маъқул шуда бошад дӯстон, комментария, лайка фаромӯш накунед ва ҳатман дар канали мо обуна шавед, то ки видеоҳои моро якум шида тамошо кунед. Хайр дӯстон, ҳар як шуморо худованд нигаҳбон бошад то наворҳои оянда. Агар видеои мо 5000 зиёд просмотр гирифт, навори нав баҳри шумо сразу пешкаш мешавад. Кадом наворе ки шумо интихоб мекунед. Хайр дӯстони азиз, то дидор.